ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, худованд ҳаматон нигаҳбон боша. хай бисёр занг задем ки як видео буброр барои Парвиз. хай амирӯз вақт ёфтем, ана як видео гуфтем бикунем барои бародар Парвизмон. худованд ҳаматон нигаҳбон боша. бародаро, яке ма буду ягон гапи сахт задем. пешакӣ аз шумо бахшиш мепурсем ки яке ма буду ҳами гап мо дил ягонта биранҷона, барое ки бародар Парвиза ана кулли мардуми Тоҷикистон мешноса. беғарзаи бо чандин касои дигар мешносаш. ана чӣ гуфтаниям Парвизҷон бародар, ма и ответ нестай, я шумо ответ қабул накунед. просто ҳамчун бародар ман мехоҳам ки якду сухан кунам. Парвизҷон бародар хатоги худ дар ҳами ҷае ки ҳами конкурса реклама кардӣ. бародари азиз, як конкурси калон гузашт, худат медонӣ. дар ҳами дурун худат бародари азиз, мисол бигирем, хеле ман худта бифаҳмонам. ташкилкунандаи ҳами кор худатӣ. ҳами кора сарҷам кардӣ, халқа сарҷам кардӣ. ҳами кор худат медонӣ ки гуноҳай. ҳами гуноҳда чандин бародара дар ҳами дурун куш кардӣ. уже гунаҳгор шудин. хай худованд ҳамамона бибахша. аввалаш ҳамиҷа хатогит намиҷай. яна деюм бародари азиз, худат бироварди ҳисоб ҳасад кардӣ ки мисол шумо конкурс мекунен, ана халқ чанд қадар сум мепартояд, дар шумо чанд қадар мисол мемона. ва дар ин гапи ягон гап гуфтан нестам, барое ки ҳақиқата мемонашон, асамдали мемонашон. барои чӣ? ба хотире ки ин чиз ҳаром омагияй. ҳаром ки омагияй, вақте ки ин кора мекунан, бародаро, дигар ё фикр намекунан ки ай куҷо ин даромад оместай, чӣ хели оместай, ба куҷо оместай. уже ҳами кор худаш ҳаромай, ин сум ҳаром оместай. ё дигар фикр намекунан ки мо чӣ кор кардестем, фақат сума ҷамъшавӣ шавад. чанд қадар сум ҷамъ мешавад. фаҳмиден? инҷа фақат ин қадар кор мешавад, тамом. инҷа фикр намекунан ки дигар ки дар чӣ кор рафтестай, дар чӣ роҳ оместай. ҳаромай омадестай, фарқиш чӣ? барои марда ки мехӯрдаги фарқиш чӣ мега? омадан бигира. бародар ҳисобиш кардӣ, зади бировардиш, хай хелаш ба фикрам ки фаҳмид ки ҳами хелай ана мумкин ки накунан, мумкин ки даст бикашан ҳами кор. ана чандин та дигаш худат бо ответ дод ки мисол кори ту чӣ? гуфтана тамихел. вақте ки бародари азиз Парвиз, вақте ки гапа гуфтӣ, бояд дар гапат бестӣ. ҳозир мебироянд мегӯянд ки пули билетора ин қадар шидай, у қадар шидай. мақсад ба дигар хел бифаҳмонемтон ки ана янгоҳотон ҳисоб ки ҳестанд. ман валлоҳи қасам ира ин гапҳои ё ҳамо бародарои хитам Парвиз, ин бародарои хитам ки хита ана ҷои ҳамо чӣ шонда мондестан, янгат гуфтестан байни халқ да. бояд ира худат бифаҳмӣ. тамошо ки кунӣ баъд мебинӣ. видеоро агар дида бошӣ худат уже хит кардӣ.
ана ба ҳамон хотир Парвизҷон бародар хатоги худат ҳамуҷа конкурса реклама кардан буд. Агар намекарде ту ката гап зада метавонисти ки мисол шумо ин хеле кесен, ин тариқ кесен ва ғайраҳо. ба ҳамон хотир бародари азиз, худованд бахшандаи меҳрубонае. ана тавба навдумад кун, иншоалло ки худованд мебахша, дига ба ин кору даст назад. Ма ба дига корот кор надорам. Суммаи куҷо омадай, чӣ хеле омадай, чӣ хеле рафтиса. Ма ба дига коротон кор надорам. Просто ма мақсади хидмат, хости хидмат ба худат гуфтаам бародар. баъд як чизи дига бародари азиз Парвиз. ана як барномаи нав буромагияй, як барномаи нав. дар мо барнома ма дуюм бора тамошо мекунам, худо дургум накунад, дуюм бора тамошо мекунам, ё ки ҳам дуюм бор шида буромадистаямро намедонам. тамошо мекунам, худо дар мо барнома иштирок мекунем. ана бародари азиз, ӯ барнома ҷои ту нест. ҳамон барнома ҷои ту нест, сара намезебад ҳамуҷа. агар битони имконатш боша, ҳамин барнома уста бибро. ҳамон барнома бибро, худат ба чашма диди, ба гӯшот шуниди ки ҳамун ҷонон садои умеда чӣ гуфта ҳамуҷа. худат диди бародари азиз. ба ҳамон хотир Парвез бо ма як гапи дигара мегӯмад, бо ба ёдат медозем ки ин қадар халқ довериятат кардияй, ҳар каса доверият намекунад ин халқ. ма ҳамчун бародар мегӯмад, олиам сари вақтай даст бикаш, чӣ коре да мерафти, ба ҳамон кори худат бира бародар. ҳар коре тра намезебад уҷо. барое ки худат диди ки ҷонон чӣ гапҳо гуфта ҳамон одама. агар ман шахсан мебудам, дар ҷои садои умед ман мебудам, дар намуд дурун иштирок намекардам. ба чӣ хотир? Ба хотире ки ман чандин қадар одам гунаҳгорӣ худшам медона. охе бародаро, одам гунаҳгор ки боша, бояд ҷои хеле корода бояд иштирок накунад. хеса нобуруша датин кадан. хай ман намедонам обрӯ дошт надошт, дар байни як хеле доштак. мақсад ҳастай ҳурмати эҳтиромаш мекунен, кадоме ки ҳурмати эҳтиромаш мекунен, уна дар пешам вом хеле кард. ба ҳамон хотир мегӯм, аймуҷа оста бибро, барои худат бира бародари азиз. беҳтарин мешавад. ана баъд ман як чизи дигара гуфтам, ҳамуҷа бигӯм ки акай кали Рустам хафа наша бародари азиз. ин нома худат хита мегӯе. худат хита ки мегӯе, ба ҳамон хотир ман хита гуфтам. агар худат хита намегуфтем, ман мефтам бо бе ҳамин бародара гуфтан дар кор неста ки ҳамин бародара сахтш мераса. ба ҳамон хотир ман хита гуфтам, акай кали Рустам, ма будаи агар ягон гапи ноҷоб занем, бахшиш. Не ки ман мегӯмад. камо риши нозанини дорем, повар ки риша беҳтарин зебад мета бародар. риша ҳамон қабгӯи ҳамон қахшро зебад мета. не ки ҳамон пӯшоб пӯшид зебад намета. ӯ ҷинсе ки пӯшидагиши пешаш даридагияй ку бародар. худат нағз медонӣ ки дар мо мардуми мусалмон хеле либосо намеган. тем боле травес дунёда тамошод мекунанд. ман хай гап худа дорам бародар. ана ислош мекунӣ бикуниш, намекуниш, худованд ҳидоятат кунад бародари азиз. ана баъд гуфтаниям ки ба садои умед мара дар ин дурун тамошо мекунӣ, ман ҳавас кардам ки дар ҳамуҷа ягон телефон мебудам, ман занг мезанам, ҳамуҷа мегуфтам ки
ҷонона намегӯй ки охи ту як бесаводӣ. чӣ хеле ки мара гуфтӣ ту як бесаводӣ, ту як курнамаке ку, як ҷоҳиле гуфтӣ ку. ана ба ҳамун хотир ма мебуд ягон номери телефон ки ма занг мегуфтам ки эй бародар, ҳамун одам маем ки марам хеле гуфте чӣ ба ёра бесавод намегӯӣ ки шумо як бесаводин, шумо намефаҳмед. ҳар яке чизи ҳақиқате бародар. ана ба ҳамун хотир ман ина як хатогитра мегӯмад ки ҳозир ман як бор ана агар тамошо карда бошем бародаро, тамошо кардген, намад қариб тамошо кардген ҳамон видеора, ма дар ҳамон видео шонемсира гуфтагем ки худованд падару модарта нигаҳбон боша. ана хай якда комплиментиш кардам да. ба чӣ хотир? Ман ба хотири ками кора ки ӯ мардак барои хайр хост, хайр кунад, дастгирӣ кунад як камбизоата ё ки хости худшон буд ва ё фикри худшон буд. ана дар ин кор садои умедам ана занг зад, мақсад шумо репер ана як реклама мекунед, адин эксперт меган, чӣ меган? Реклама мекунед. Мақсад ман ба кори ҳароми шумо қуш нестам. ана хита бародари азиз мегӯмад ки нигоҳ кун ки худованд чӣ хел хита ишон дод. худованди бузургай, қудраташ ҳамин хел бузургай ки бовар ки нигоҳ кун ки як хатоги худа дад. ҳозир ака ҳамин хел шидагие ки реперо ба роҳи хайр рафтестанд, одамое ки дар роҳи ростанд баромадестанд, ба дигар роҳҳо рафтестанд. ҳозир набарот шидеста. ана худа дидӣ ки бародари азиз, ту мара бародарам нагуфтӣ, ту ма бародарат намегӯям, ту як ҷоҳиле, ту як хеле ки махта бародар мегӯм. худа дидӣ ки як хатогие ки ту карди дар муҷа худованд ишон дод. тем хатогит баромадӣ гуфтӣ ки янгай риштурактон публични да гуфтӣ, правильно? уҷа нигоҳ кун ки ҳамунҷа хатогита кади ту хеле ҳис накардӣ ки ҳаминҷа хато кист, ҳамин ма қадар амри маъруф мекунем, қадар ма исм мекунам, усм мекунам, мада ай бай бемаем гапа нагӯм. дидӣ ки худованд чӣ хеле гумроҳит кард ки худат нафаҳмидӣ, худат ами гапа гуфтӣ. дуюмбора ишона дод. сеюмбора нигоҳ кун ки чӣ хел ишона дод ки конкурса ҳалол баровардӣ, ташкил кардӣ, конкурс кардӣ, ҳалол баровардӣ. дидӣ яке чӣ хел уҷа худованд ишона дод, баровард байни халқа, баровардид ки ту киву чӣ. ба ҳамон хотир бародар, такаббурӣ мекунӣ, такаббурӣ накун. касе ки боша набоша, бояд такаббурӣ накун. боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. худованд ҳаматона нигаҳбон боша. ана Парвизҷон бо мегӯм бародар, одамои қатъи рафтор кун ки ана бибинанат ҳавас бихӯранд. ман ягон каса бад намегӯм, ҳеҷ каса ман бад намегӯма, лекин ту бояд зайли рафтор кунӣ ки мардум бибинад ҳавас бихӯранд. ба каму додаи худо шукргузорӣ кун. имрӯз каму дод, пага бисёрат мета. шукргузорӣ ки кардӣ, худованд доданат мегирад. ба ҳамон хотир бародари азиз, ин сум паданалад як чизе ҳасте ки ана фарзанда ба падар ҷанг медозад. ин сумам хеле айда хусусияти бад дора. ира чӣ хеле ки мегӯям ку калонтаро мегӯянд ки сум девонаро ҳишор мекунад, ҳишора девона мекунад. ба ҳамон хотир бародари азиз, бо эҳтиёт бош, бо эҳтиёт. тамом, ман ҳамин хел гап доштам. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонат боша. мабодо ягон гапе ана сахт зада бошем. ина дӯстонмо пеши бар бахшиш мепурсем, узр мепурсем.
خفا نشین. صدای امید خداوند هدایتت کنه. من زور نیستم، خداوند ای زور. الله مهربان همتون نگهبان باشه. با بخشش میپرسم